Салом ва бозам салом. Акнун ки аз чемпиони Барселона дар ин мавсим даст шустем, таваҷҷӯҳ мекунем ба кӯрҳои дигари даста. Аниқтараш ба чӣ? Бале, дуруст мефаҳмед. Трансфер. Ҳарчанд як бозӣ бо эбар дар доираи чемпионат боқӣ мондааст, аммо ин бозӣ дигар чизеро тағйир намедиҳад. Барои ҳамин биёед бигӯем ки Барса чӣ гузаришеро анҷом доданист, албатта он агар муяссар шавад. Ҳамчунин дар бораи ҳисобот ва нақшаҳои ояндаи Лапорта хоҳем гуфту тақдири ояндаи ситораҳои Барсаро бознигарӣ мекунем. Поза ёнбошро гирифта бошед, пас меравем. Чӣ ки гуфтем, рӯзи 22 Барселона охирон бозии худро дар чемпионати Испания бар зидди Эйбар доир мекунад. Барои хурсанд кардани мухлисони худ дастаи катонӣ бояд дар ин бозӣ ғолиб барояд. Ширкати 1xbet ба ғолибияти шогирдони Куман боварӣ доранд, аммо ман дар он ставка мемонам ки дар якум тайм Барса ҳадди аққал 2 гол мезанад бо коэффициенти 1.10. Шумо ба 1x даромада интихоботонро кунед, зеро онҷо коэффициентҳои баланд, бонусҳои гуногун ва ҳама истифодабарандагони навро бо калимаи серноки барсатиҷӣ то $100 бонус интизор аст. Маълумоти бештар дар комментария. ҳамлагари Бавария Роберт Левандовски тасмим дорад ин тобистон дастаашро тарк кунад. Инро ман не, Sky Sport мегӯяд. Бинобар гуфтаи ин расонаи бонуфус, Барселона ҳам дар пай ба даст овардани Левандовски афтодааст. Худи бозингари полшагӣ Кайҳоски мехоҳад дар чемпионати Испания бозӣ кунад, аммо ин ҳанӯз орзу аст. қабл аз ин топ клубҳои аврупоӣ мисли ПСЖ, Челси ва Реал ба овардани ӯ таваҷҷӯҳ карда буданд. Акнун биёд шонси омадани ӯро ба Барселона ба риштаи таҳлил бикашем. Албатта инҷо сину соли ӯ нақш мебозад ки инак ба 32 расидааст. Пас агар гап сари сину сол равад, чаро Агюро дар ҳамин сину сол ба Барселона наояд? Аммо инҷо фарқи миёни ин ду он аст ки Левандовски яке аз нишонзанҳои беҳтарини Аврупо буда, бо рафтани сину солаш хубтару беҳтар мешавад. Ин нуқта низ боиси зикр аст ки худи Левандовски сахт иштиёқманди бозӣ дар Испания буда, аз рӯи таҳлилҳо марҳилаи мутобиқшавиро зуд пушти сар мекунад. Фақат гап сари маблағ меравад ки оё дар чунин ҳолати буҳронӣ Барселона барои харидори ӯ пул меёфта бошад? Суолест ки ҷавоб мехоҳад. Ва зиёда аз ин маоши мегирифтаи ӯро низ бояд ба инобат гирифт, зеро солона Бавария ба Левандовски камо ғам не 20 миллион евро пардохт мекунад. Президенти Барселона Жоан Лапорта тағйиротҳои ояндаро дар Барселона бозгӯ кард. Ман гуфта будам ки дар охири чемпионат ҳаморо аз рӯи натиҷаҳо баҳогузорӣ мекунем. Мо ҷоми Испанияро гирифтем ва аз он ифтихор мекунем, аммо мо хело барвақт аз Лигаи чемпионҳо паридем. Чемпионатам аз даст рафтааст. Чунончи маълум, Барселона дар 4 бозии охир ягон ғалаба ба даст наоварда аз идомаи рақобатҳои барои чемпионӣ ба дар шуд. Бохти ҳангомавӣ аз Селта дар даври гузашта ба осиёби ноумедҳои Барса як ҷубор оби дигар рехт. Дар идома Лапорта гуфтааст ки аз оғози ҳафтаи дигар шумо шояди як-ида аз қарорҳои қабул мекардаи мо хоҳед шунид. Барои мо лозим аст ки хело зиёд кор кунем то дастам дар чемпионат ва ҳам дар Лигаи чемпионҳо рақобатпазир бошад. Ба андешаи ман мо бояд мавсимро анҷом кунем ва эҳёи дигарбораи даста оғоз намоем, гуфтааст Лапорта. Пештар аз ин дар васоити ахбори омма хабарҳои пайдо шуданд ки баъди анҷоми мавсим Куман аз вазифа сабукдӯш мешавад. Аслан инҷо шояд на танҳо гап сари рафтану мондани Куман равад, балки аз рӯи нақшаҳои Лапорта Барсаро як қатор тағйиротҳои бузург дар пеш аст. Аз рӯи хабарҳои расида 14 нафар бозингарони даста ин тобистон ба фурӯш бароварда мешаванд ки миёнашон ситораҳои даста низ ҳастанд. Ана инро гуфти бобои ғулом Кутарасавдо мегӯянд. Барселона қарз гирифт ва ба гуфти Жоан Лапорта акнун нафаси озод кашидан мумкин, зеро ин қарз ки 500 миллион евроро ташкил мекунад, метавонад як қисмати қарзҳои дастаро пӯшонад. Дар чунин шароити мушкили буҳронӣ ки ба варзишгоҳ барнагаштани Мухлисон аз эҳтимол дур нест, ин қарз ҳамчун як малҳам ба ҷони даста буда метавонад, зеро яке аз даромадҳои дигари даста албатта фурӯши чипта ва боз тамошои сайёҳон дар Камнов аст ки соли миллионҳои евро ба буҷаи даста ворид мекунад. Ин албатта қарзе аст ки дар чанд давра гирифта мешавад ва 100 миллиони онро Барса охири мавсим гирифта метавонад ки онро барои пардохти шартномаҳо сарф хоҳад кард. Бояд гуфт ки дар ин маврид Барселонаро сармоягузорони амрикоӣ дастгирӣ карданд. Айни замон қарзи Барселона 1 миллиарду 173 миллионро ташкил мекунад ки аз ин 73 миллион евро клуб бояд дар зудтарин муҳлат пардохт намояд. Барса 265 миллион аз бонкҳо ва 160 миллион аз коронандони клуб қарздор аст. Маъз ҳамин қарзҳои боло
нохонда ба Барселона имкон намуданд ки дар гуфтушуниҳо барои овардан Эрлинг Холланд сахт фаъол бошанд. Акнун бо фароҳам омадани шароити молӣ Барса ин тобистон ва зимистони оянда метавонад дар бозори хариду фурӯш фаъол бошад. Пайдо гаштани сару садоҳо дар бораи овардани Левандовски низ маҳз ба ҳамин хотир аст. Акнун мебинем ки Лапорта ин пулҳоро куҷо сарф хоҳад кард. Эмерсон дар Барселона хона харидааст. Ин хабарест ки расонаҳои испанӣ таи чанд рӯзи охир ба нашр мерасонанд. Бояд гуфт Эмерсон ки 50% ҳаққи харидориаш ба Барселона тааллуқ дорад, айни ҳол дар Бетис дар иҷора бозӣ мекунад. Дар Бетис интизоранд ки охири моҳи май Барселона аз ин гузариш эълон мекунад. Ҳозир бошад Барселона бо имкон додааст ки дар ҷоми Амрико дар ҳайати мунтахаби Бразилия бозӣ кунад. чунончи дар хабари қаблӣ гуфтем, Лапорта тасмим дорад ки як аз навсозии бузургро дар Барселона роҳандозӣ кунад ва овардани бархе аз бозингарони иҷронишин дар дастаҳои дигар ҳам дар ин нақша ҳаст ва Эмерсон аз он бозингароне аст ки соли 2019 ба иҷора дода шудааст. Бо назардошти мушкилоти хатти дифои Барселона ва эҳтимолияти рафтани Роберто, баргардонидани Эмерсон кори баҷост. Аммо суол ин аст ки то куҷо ӯ дар Бетис таҷриба касб кардааст ва то тавонад ба нақшҳои бузурги Лапорта ва аз навсозии даста мувофиқ ояд ё худ ҷойгузини Роберто дар хатти дифоъ шавад. Дӯстон, қариб як сол мешавад ки мо бо ширкати Азия Маркет ҳамкорӣ мекунем ва ба шумо низ тавсия медиҳем, чунки шумо аз ширкати Азия Маркет метавонед доруҳои гиёҳии оригиналро дастрас кунед. Дору барои доғи рӯ ва пӯсти бадан, барои хароб ва фарбешавӣ, барои дарди меъдаву гурда, барои дарди мушакҳо, барои ба қувват кардани мардонагӣ, барои дароз кардани муҳлати ҳамхобагӣ, барои риши мӯи сарбаронӣ ва дигар доруҳои даркории худро метавонед аз ширкати Азия Маркет дастрас кунед. худи ҳозир ба номероҳои дар рӯи экран буда даромада занг занед ва агар скидка гирифтан хоҳед, пас ба саҳифаи Азия Маркет даромада дар вақти харидорӣ кардани доруҳо промокоди гаюрфро истифода баред. ссылкаи саҳифаи Азия Маркет дар описанияи ин видео. Барселона дар рӯзои наздик тасмим дорад бо 4 ситораи тобноки худ Жерар Пике, Серхио Бускетс, Антуан Гризман ва Сержио Роберто оид ба маоши мегирифтаашон гуфтушунид кунад. Гап сари ин ки ин чоргона бениҳоят пулҳои калон гирифта соли буҷаи Барсаро ҳудуди 100 миллион холӣ мекунанд. Аз сӯи дигар сину соли онҳо низ ба ҷои расидаву акнун аз нигоҳи бархе аз коршиносон ин бачаҳо сатҳи бозии худро сус карда ба бозингари миёнаҳол табдил ёфтаанд. аз рӯи нақша роҳбарияти клуб тасмим дорад ки бо онҳо сари кам кардани маошашон суҳбат кунад. дар сурати розӣ нашудан клуб онҳоро ба фурӯш мемонад. албатта хабари ба фурӯш монда шудани Пике ва Бускетс мисли бомбаи атомӣ метавонад Каталонияро тарк кунад. аммо ҳаёти футболӣ ҳамин аст. дуруст аст ки Пике ва Бускетс барои Барселона хизматҳои зиёд карданд, аммо Барселона ҳам барои ин хизматҳояшон онҳоро саховатмандона ҷавоб гуфтааст. аммо Барса ҳам наметавонад як умр барои ин хизматҳо онҳоро миллион яду барои чашмони зебояшон онҳоро ба майдон барорад. мисле ки ҳамагӣ барои як голи зада дар камбеки таърихӣ бо ПСЖ, Сержио Роберто инак соли чанд аст ки дар Барса нигоҳ медоранд. ҳарчанд дар Аврупо хоҳишмандони ин чоргона кам нестанд, аммо бо гумони ғолиб онҳо ба пас кардани маоши худ розӣ мешаванд. шояд ғайр аз Гризман ки аз рӯи сину сол имкони бештари рафтан ба дигар ҷоро дорад, вале футболи муосир чунин шудааст ки Роналдо дар 35 ва Ибрагимович дар 39 ҳанӯзам бозӣ мекунанду боз гол ҳам мезананд ва на яктову дуто. аммо бо ҳама бузургии ин чоргуна Роналдо буда наметавонад ва мавқеи онҳо ҳам дигар аст, албатта ғайр аз Гризман. хуб, моро имрӯз тамом. умедворам аз хабарҳои гуфтаи мо шумо чизе барои худ гирифтед. агар чунин аст, пас мо хурсандем. фақат нависед ки шумо атрофи ин гапу калончо чӣ андеша доред. оё ин бачаҳо ки дар маҷмӯъ пули мегирифтаашон буҷаи федератсияи футболии чанд мамлакати оламанд барои пас кардани маоши худ розӣ мешаванд ё ин ки на. ва ҳам нависед ки шумо аз тағйиротҳои дар Барса мешуда чиро интизоред ва бозам бигӯед ки атрофи омадани Левандовски чӣ андеша доред. ба ҳамин тамом. дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса TG-ро тамошо кунед. дастгирии шумо пешравии мо. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.